таги сатил ёки кӯчаи карда гӯем куни сатил ба забони русӣ чӣ хел мешавад? Ин бародар хост ки ман бо тариқи видео ба ҳамин савол ҷавоб диҳам ва имрӯз дар ҳамин видео ба шумо мефаҳмонам ки таги сатил ба забони русӣ чӣ хел мешавад. хоб аввал биёед дасловна тарҷума мекунем, яъне якта ба якта бо калима ба калима. Сатил ба забони русӣ мешавад видро. Так ёки куни ягон чиз бошад агар дно. хоб агар мо гуфтанӣ бошем ки так ёки куни сатил мешавад дно видра, таги ёки куни сатил. агар дарс маъқул шуда бошад ба видео лайк монед ва боз ҳам ягон хел саволҳо аз забони русӣ дошта бошед ва хоҳед ки ягон ҷумларо аз тоҷикӣ ба русӣ ёки аз русӣ ба тоҷикӣ тарҷума кунем, ҳатман дар комментария нависед ва хоҳед ки дар муддати хеле кӯтоҳ ба забони русӣ гап заданро омӯзед, ба дарсҳои онлайни мо иштирок кунед. барои иштирок ба ҳамин рақамҳо ба телеграм муроҷиат кунед.